озодона бе ягон проблема метонем ки мара даъват мекунам ба хизмати ҳарбӣ. моҳи январда аллакай бо визаи донишҷӯӣ аз федератсияи берун равам. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо бисёртар хонем ва ҷавоб гардонем. бо диққат тамошо кунед. нафарҳое ки мехоҳед грин-картаҳои худтонро пир кунед, фарқ надорад шумо дар куҷое ки қарор дошта бошед грин-карта пир карда метавонед. рақаме ки рӯи экран меброяд дар ватсапаш бинависонед, грин-картатона пир мекунад. вақте ки шумо ҳамин чиза соҳиб мешавед, озодона бе ягон проблема метавонед ки ба Америка сафар кунед ва кору фаъолият кунед. хоб, комментарияҳои шуморо мехонем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. саволҳоро дар куҷо бинависем мешавад? ҳамин ҷое ки ҳамин гапта нависондӣ, метавонисти ки саволтам дар ҳамин ҷа бинависонӣ. абдумаҷид нависонда: салом акаи Сорбон. вазъият дар аэропорт ҳозир чӣ хел бошад? рейдҳо тамом шудагиянд ё ки не? вазъият чӣ хеле ки буд ҳаста, яъне ки тафтиши ҳуҷҷатҳо, проверкаҳо то айни ҳол вуҷуд дорад. бародари азиз муҳаммад нависонда: аз чанд сола боло хизмат мебаранд? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ сину соли даъватшавӣ ба хизмата аз 18-солагӣ муқаррар кардагиай то синни 27-солагира. як нафари дигар нависонда: салом алайкум акаи Сорбон. хаста набошед. аз номи бачаҳои Масчо. зинда ва сарбаланд бошед кули мардуми тоҷик. ҳар нафаре ки тамошо мекунед, аз ҳамаи шумо мо миннатдор ҳастем ки сухани хуб менависонед ва қадр мекунед гапҳои моро. абдуллоев нависонда: салом акаи Сорбон. дар вақте ки меомадӣ ба Тоҷикистон донишҷӯ бошӣ, хизмат мебаранд ё ин ки не? вақте ки донишҷӯ бошӣ, аз ҳар куҷое ки ту таҳсил мекунӣ, фарқ надорад берун аз Тоҷикистон куҷое ки набошад, аз ҳамун донишгоҳат якта маълумотнома мегирӣ, маълумотномаи донишҷӯӣ, ва айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ки омадӣ, агар ҳамун маълумотномат бошад, тра мақсад ба хизмат сафарбар намекунад. ҳамин нафарҳое ки маро тамошо кардастед, агар шумо хоҳед ки границаи Қазоқистон бо нархи арзон биред, рақаме ки рӯи экранда меброяд, занг зада аз номи ма гап занед ё дар ватсапшон бинависонед, граница мебаранд ва бо ягон скидкарам мекунанд. сафарӣ нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман соли таваллудум 13/01/1997. мара даъват мекунам ба хизмати ҳарбӣ. моҳи январда аллакай 27 шидагӣ бошӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастӣ. як нафари дигар нависонда: салом акаҷон. мо чанд сол шид зиндагимон вайрон шудагист. барои фарзандон алимей намеспорад. ман чӣ кор кунам? ба куҷо муроҷиат кунам? мегӯм мерам дар суд метиҳам, мега чӣ коре мекунӣ кардан бигӣ, алимей наметавонам. хеле гап нестай. вақте ки шумо мисол ҷудо мешавед, зиндагонии шумо вайрон мешавад, аввалан ин ки шумо бояд биред дар суд ариза бинависонед дар ҳолати фарзанд доштанатон ва бо тариқи ҳалномаи суд падар ба фарзандаш алимент месупорад. новобаста аз рӯе ки ту шароит дорӣ ё ки надорӣ, барои фарзанд алимент супорида мешавад. то ҳатто шумо метавонед ки даъво бикунед, ҳамин қадар муҳлате ки супоридагӣ нестай, ҳамёшам бозпас бигиред. анзор нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар бораи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чанд бора савол додем. ҳамин призови тирамоҳӣ кай тамом мешавад? призови тирамоҳӣ аз 1 октябр то 27 ноябр давом мекунад. бародар бураков нависонда: салом брат. 2 моҳ дар Россия бо регистратсия будам. баъди 3 моҳ равм документ кардан метавонам? аз Россия берун биромадагитон да ягон проблема дар аэропорт нашида боша, агар бале шумо метавонед ки боз биред дар чӣ кор фаъолият кунед, документ бикунед. азимов нависонда: ассалому алайкум бародар. ман дорандаи шаҳрвандии Русия мебошам ва ман метавонам без заграни русӣ бо визаи донишҷӯӣ аз федератсияи берун равам? не, мутаассифона намешавад. вақте ки шумо шаҳрвандии Россияро доред, дар ҳолати аз Россия берун биромадан ҳатмӣ ва зарурӣ мебошад ки шумо бояд загранпаспорти российскӣ дошта бошед. бе ҳеҷ чиз ба шумо иҷозат наметиҳанд биромадан, то ҳатто билет гирифтагӣ бошед, агар метавонанд ки шуморо аз рейстон бигардонанд. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, ягон саволи дигар бошад, дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Renderforest.com